ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз мардуми Тоҷикистон. Ман дар куҷое ки мебинам як зебогии Тоҷикистона мехоҳам ки ба сами шумо расонам. Мо қарор дорем дар Искандаркӯл. Нигоҳ кунед чанд қадар муҳити зебо диданӣ форам. Аввал як бор нигоҳ кунед, яъне кӯҳора нигоҳ кунед. Диден кӯҳора ҳама ҷаҳата назаррас аст. Як чи боиси интерес ина як тарафи исмам нишонтӣ. Чӣ хел дайроя рафтан шуд дидаен, дайро ба як моҷарои худ меравад. Анакнун интереси асосӣ чи ая мардум? Ҷое ки оби кӯл аз ҳамин Искандаркӯл берун мешавад, ҳамин қадар ҷо ҳастад. Дар ҳақиқат аҷибая. Худованд як ҳолату як чизеро пешниҳод месозад ки ақлат намегирад. аз рӯи маълумотҳои ба даст овардаи мо ки соли 1978 дарҷ мегардад, масоҳати Искандаркӯл 3.4 километрро ташкил метиҳад масоҳат ва чуқурии об 72 метрро ташкил метиҳад ки ин бениҳоя як ҳолати реалии моти соли 1978 ҳастад. бародарои азиз, дар ҳақиқат як манзараи зебо, як ҷои диданӣ, як ҷои дилнишин, ина то набии ба чашма набинӣ, ягон хелбоварӣ ҳосил намекунӣ. аз ин хотир ман ба шумо пешниҳод мекунам ки Искандаркӯл дар ҳақиқат ҷои зебо, диданӣ ва дилоро будан метавонад. Тоҷикистон ватани сулҳ, ободӣ, озодист. худо нигаҳбон бошад. мо ҳамаи шуморо эҳтиром мекунем, дӯст медорем. лайка ба шатта мезанӣ, ба калла мезанӣ, ихтиёри ту аст. худо нигаҳбон.